салом бинандагони азиз, имрӯз мо дар барнома дар атрофи нақли афсона ва ривоятҳо ба рушди равонии кӯдакон бо равоншинос Баҳрулло Саидзода суҳбат менамоем. хуш омадед. нақли афсона ва ривоятҳо ба рушди равонии кӯдакон чӣ гуна таъсир мерасонад? дар воқеъ масъалаи таъсири равонӣ ба кӯдакон дар заминаи муносибатҳои шахсӣ байни шахсӣ яъне иҷтимоӣ сурат мегирад. ҳангоме ки ба кӯдак пешниҳод мешавад, яъне хондани афсона ки кӯдак аз он баҳравар мешавад ва ё ин ки афсона бошад, ривоят бошад, умуман тамошои хоб филмҳо бошад, филмҳои тасвирӣ ва ғайраҳо. Яъне дар инҷа гап сари он меравад ки гӯянда, яъне чӣ гуна бо кадом лаҳни овоз, бо кадом шева яъне афсонара ба кӯдак мерасонад. Пеш аз ҳама нуқтаи нозуки таъсиррасонӣ ё ки таъсири худи ҳамон афсона ё ин ки ривоят аз ҳамин сарчашма мегирад ки гӯянда бо кадом шева ва ё кадом лаҳни овоз ба кӯдак пешниҳод мекунад. ҳамин тавр яъне гап сари таъсиррасониҳо меравад ва яъне мазмуну моҳияти афсона ва ривоят низ нақш мебозад дар таъсиррасонӣ ё ин ки ба ҳолати равонии кӯдак. Бинобар ҳамин мебояд ки ҳар нафаре ки ба кӯдакон ба афсона яъне афсонагӯӣ машғул мешавад ё ки машғул ҳаст ва ё ин ки ба ривоятҳо бояд афсонаҳое ки хусусияти тарбиявӣ доранд, хусусияти ахлоқӣ доранд ва инчунин ба ҳолати равонии кӯдакон яъне ҷанбаи мусбӣ пешбинӣ мешавад, аз ҳамон гуна афсонаву ривоятҳо яъне корбарӣ намоянд, зеро дар баробари таъсир расонидан ба ҳолати равонӣ албатта ки дар ахлоқи онҳо хоб ба гӯем ки рушду нумӯи психикии онҳо бетаъсир намемонад. ва чун даврони кӯдакӣ як давраи бисёр нозук ва ҳассос ва ҳамчун давраи сензитивӣ дар психология арзёбӣ мешавад ва ҳар чизе ки калонсол мегӯяд ва он дар зеҳни кӯдак бисёр бо тозагӣ сабт мегардад ва ҳар лаҳзае ки агар хоҳиши аз он истифода кардан хоҳад, ҳатман бо ёдоварӣ аз ҳамон нафаре ки ба ӯ ин сухана гуфта буд ва ё ин ки ин афсонаро ба ӯ нақл карда буд, ҳатман бо ёдоварӣ аз он ки бобоям гуфт, бибиям гуфт, падарам ва умуман нафаре ки ба он гуфтааст, аз вай ёдовар мешавад. ҳамзамон ҳамчун гӯем ки механизми таъсиррасонӣ ба ҳолати рушди кӯдак нақш бозӣ карда метавонад. Чаро? Чунки афсонаҳое ҳастанд, қаҳрамонҳои он яъне бисёр ҳам бо як гӯем ки шеваи мусбӣ нақшбозӣ мекунанд. Бинобар ҳамин хуб мешавад ки ҳамеша аз афсонаҳое ки хусусият ё ҷанбаи ахлоқӣ доранд ва дар он ҷа қаҳрамононе ки дар он афсона яъне ки ҳастанд ва нақш офариданд, бояд ба корҳои нек ё ки гӯем ки корҳои некро ба самон расонданд ва аз он ифтихор мекунад гӯем ки худи ӯ, оилаи ӯ, ҷомеаи ӯ. ин ба манфиати кор аст ва ба ҳолати равонии кӯдакон на манфӣ, балки мусбӣ арзёбӣ мешавад. барои волидайн ва мураббиён чӣ тавсия медиҳед то нақли афсонаҳо самаранок ва муфид бошанд? хуб, дар инҷа ба умуман волидайн, падару модар, шахсони онҳоро ивазкунанда ва мураббиён тавсия дода мешавад ки хуб мешуд ҳангоми интихоби афсона, қисса, ривоят бояд пеш аз ҳама чуноне ки дар боло қайд кардем ба мазмуни ӯ аввал эътибор диҳанд, баъдан ба сину соли кӯдакон эътибор диҳанд. мо масалан сину кӯдакон гӯем дар шакли ҷамъ рафта истодааст, яъне даврани кӯдакӣ тибқи сарчашмаҳои психологӣ, тибқи сарчашмаҳои педагогӣ аз диди муҳаққиқон гурӯҳбандӣ шудааст, яъне ки як сину соли муайяна фаро гирифтааст. Масалан сини хурди кӯдакӣ, сини кӯдакӣ, сини то мактабӣ ҳаст, хоб сини хурди мактабӣ ҳаст. ҳамин шевақати сину сола ҷудо кардагӣ ҳастанд ва даврабандӣ низ аз назари муҳаққиқони зиёд
یعنی با طرزهای گوناگون یعنی جدا شده است و حتما باید مربی، والدین، من شخصا اونها رو عوض کننده سن و سال کودکان نیز به نوبت گیرند. چرا؟ چون مضمون و ماهیت خود افسانه را درک کردن کودک آسان میگردد. چرا؟ ببینید وقتی مضمون و ماهیت افسانه مخصوصا اگر کلمه و عباره هایی که یعنی مرکب جمله های مرکب در بر میگیرد و این که گویم که خصوصیت منطقی دارد با ذهن کودک جا شدنش مشکل است و کودک با همچون معما میموند، یعنی نافهمو میشود، هضم کردن نمیتواند، به خود گرفتن نمیتواند، از وی خلاصه خود یعنی که برای حاصل کردن نمیتواند. باید هر یک چی افسانه است چی گویم که روند تعلیم و تربیه با حتما باید طرز مناسبت به راه مانده شود، طرز مثلا معلومات پیشنهاد شود که با ذهن کودک، با مفکوره کودک، با تفکر کودک، یعنی سطح تفکر کودک به نوبت گرفته شود، فهمو باشد که کودک ماهیت همین عمل، ماهیت همین گویم که معلومات هضم کرده تواند و اونا بعد وقتی که هضم میکنه یعنی خلاصه خود پیشنهاد میکند. در واقع یعنی خوبی و بدی، مثبت و منفی همون گویم که عمل و یا اینکه همون معلومات در خود افشا میکند و از اون برای این بعد کار میبرد. чигуна афсонаҳо метавонанд ба кӯдакон дар фаҳмидани мафҳумҳо мисли адолат, муҳаббат ва дӯсти ҳақиқӣ кӯмак кунанд? хуб, мо воқеан бинед чаро масалан бинед агар савол ба миён биёяд ки чаро дар сину соли кӯдакӣ маҳз афсонагӯӣ ҳаст, чаро дар дигар сину сол нест, масалан сину соли калони мактабӣ, сину соли гӯем навҷавонӣ, сину соли ҷавонӣ, яъне дар сину соли болоӣ чаро афсонагӯӣ нест? Чунки афсона хусусияти гӯем ки мантиқӣ надорад, гӯем ки ибораҳо, калимаҳои сода истифода ки мешаванд ва ба зеҳни кӯдак, яъне тафаккури кӯдак ҳамҷавор аст, баробар аст. ва аз ҳамин нуқтаи назар чуноне ки мо қайд кардем, вақте барои адолат, хубу бад, мусбиву манфӣ, умуман дар маҷмӯъ ҷудо кардани ҳамин арзишҳо, яъне ки гӯем арзишҳои шахсӣ, арзишҳои миллӣ, яъне хусусиятҳои гӯем урф одатҳои миллӣ ва амсоли инҳо, яъне ҳатман дар ин ҷо бинед ҳар як миллат афсонаҳои халқии худа дорад. яъне афсонаҳои халқие ки хоси ҳамон миллат аст, ба тафаккури ҳамон миллат, ба менталитети ҳамон миллат хос аст ва ки инҳо дар заминаи ахлоқи, хусусиятҳои ахлоқии ҳамон миллат яъне рӯи кор мебиёянд. бояд аз ино яъне ин хусусиятҳо низ ба инобат гирифта шавад ҳангоми интихоби хуб афсона, қисса, ривояте ки гӯянда, яъне ки мураббӣ ва ё ин ки волидайн ба кӯдакон пешниҳод мекунад. вақте ки инҳо ба инобат гирифта мешавад, ҳатман психологияи миллӣ ба инобат гирифта мешавад ва дар психологияи миллӣ ҳатман ҳамон гӯем ки адолат, арзишҳои иҷтимоӣ, миллӣ гӯем сарфи назар намегардад. оё шунидани афсонаҳо метавонад ба рушди малакаҳои забонӣ ва нутқи кӯдакон таъсир расонад? агар ҳа, пас чӣ гуна афсонаҳо? дар воқеъ дар масъалаи яъне ки рушди зеҳнӣ ва ё ин ки умуман нутқи кӯдакон нақши афсонахонӣ хеле баланд аст. чаро? чунки дар даврони кӯдакӣ ҳар чӣ қадар агар бо кӯдак дар муошират бошем, ҳатман нутқи онҳо бурро мешавад, яъне сатҳи луғавии онҳо бой мегардад. бинобар ҳамин нақши афсонахонӣ дар ин хеле баланд арзёбӣ мешавад, чунки бинед вақте афсонахонӣ сурат мегирад, кӯдак дар баробари оне ки гӯш мекунад, яъне маълумот ба даст мебарад, ҳатман саволҳо аз миёни ӯ пайдо мешавад. чаро чунин шуд? чаро чунон шуд? яъне саволҳо ба миён мебарад ки кӯдак, яъне дар зеҳни кӯдак ба ҳамчун савол ба миён мебарад ва ба ҳамон афсона нафаре ки ба афсонахонӣ машғул аст ба он пешниҳод мекунад ки чаро масалан ин қаҳрамон чунин шуд, чаро чунон шуд, ва посухе ки аз тарафи нафари афсонахон бармегардад, ин ҳатман
ба сатҳи луғавӣ ва ҳатман ба тарзи талаффузи калимаҳо, махсусан ки чӣ гуна бояд калимаҳо талаффуз шавад ва гӯем таъсири он низ бевосита ба кӯдак мерасад, ба рушди психикии кӯдак. ва будагӣ аст ки барои кадом шакли афсонаҳо, кадом намуди афсонаҳо бояд бошад, ба ин савол бояд посух чунин шавад ки афсонаҳое ки ба гӯем сатҳи фаҳмиши кӯдак, тафаккури кӯдак баробар бошад, вақте муаммо барои кӯдак натобад, вақте маълумот барои кӯдак яъне ки нофаҳмо мешавад, аз сатҳи фаҳмиши ӯ баланд мешавад, пас барои кӯдак нофаҳмо мешавад. ва ҳатто кӯдак маҳорати гӯш карданро, яъне гӯш кардан намехоҳад. Яъне ҳамон вақте ки масалан бояд шинаду аз забони ин афсонаро шунавад, аз ҳамон худдорӣ мекунад, намехоҳад, чун барои вай нофаҳмо аст. ва ё ин ки афсонае ки масалан дар баробари ин, хоб аз нафари афсонахон низ бевосита вобастагии калон дорад ки бо кадом шева уна афсонаро пешниҳод мекунад. Чаро? Чунки вақте мо лаҳни овоз бисёр нақш мебозад. Масалан бинед, мо як мисоли сода оварда метавонам ки вақте мо дар забони ома истифодаи калимаи ширинсуханӣ, ширинзабониро хеле зиёд истифода мебарем. Чаро? як суханои маъмулӣ аст, вале таваҷҷӯҳи дигарро ба худ ҷалб мекунад. аз забони касе садо метиҳад ва мо аз шеваи суханронию, яъне гӯем ки роҳат мекунем, яъне хоҳиши гӯш кардани идомаи сухани ӯ намекунем, ҳатто сухан барои мо такрор бошад. вале аз тарзи суханронию, яъне ҳамин тарзи суханронию ҷазобияти худ дорад ки ба моро ҷалб мекунад. ба ҳамин монанд бояд тамоми ҷанбаҳои ҳамин таъсиррасонӣ ҳангоми яъне ки афсонахонӣ ҳамчун як механизми таъсиррасонӣ барои пешниҳоди маълумот ва бой гардонидани сатҳи луғавӣ кӯдак, ҳамзамон яъне буро намудани нутқи кӯдак дар ҳамин шакл пешниҳод мешавад. бояд афсонахон, нафаре ки ба афсонахонӣ машғул аст, ҳамин гӯем ки ҷанбаҳоро бояд ба инобат гирад, чун гӯем ҳамчун як система, ҳамчун як модел баромад мекунад. на ҳама кас метавонад афсонахони хуб бошад. Яъне бинед, агар шояд 3 нафаре ки ба афсонахонӣ машғул шавад, кӯдакон аз 3 нафари он яке аз онҳоро бо диққат гӯш мекунанд. Чаро? Чунки хуб мехонад, бисёр як ист дорад. Яъне бинед, дар нуқта гузоштан, аз назари грамматикӣ бинед, бояд нуқта гузоштан, хоб ё намедонам дар ҳолати нуқта гузоштан, дар ҳолати вергл чӣ хел истҳо мешавад, чӣ хел бо ҳамон шева, дар ҷои зарур аст ки бояд каме овоз, лаҳни овоз баланд шавад, каме паст шавад. Яъне инҳо аз маҳорати гӯем ки афсонахон, ривоятхон хеле гӯем нақш мебозад ки чӣ гуна ба бача таъсир расонда метавонад ва чӣ гуна таваҷҷӯҳи бачаро ба худ ҷалб карда метавонад. Ино хеле нақши калон мебозанд. На ин ки дар кӯдакон, ҳатто барои калонсолон низ вақте ба сухан мебароем, масалан ба минбар бошад, умуман вақте сухан мешавад, аудиторияе ки моро яъне гӯш мекунад, ҳатман аз шеваи суханронӣ мо, аз риторикаи суханронии мо, яъне вай хулосаи аввалияро мебарорад ки ман идома тиям барои гӯш кардани ҳамин суханҳо ва ё ин ки не, яъне аз тарзи суханронии мо, аз тарзи исти мо, аз тарзи гӯем ки тони овози мо метавонад таваҷҷӯҳиро ҷалб кунад, метавонад таваҷҷӯҳиро аз мо канда кунад. чаро баъзе кӯдакон қаҳрамонҳои манфиро бештар дӯст медоранд? оё ин аломати раванди солимии рушди равонӣ аст ё метавон онро ҳамчун нишонаи мушкилот арзёбӣ кард? хоб дар ин ҷа як нуқтаи назарро бояд таъкид кунем ки ин аз чӣ шаҳодат метиҳад, агар кӯдак пайваста аз чунин гӯем ки қаҳрамонҳои манфӣ, чӣ дар масалан шунидани афсона, ривоят ва чӣ аз тамошои филмҳои тасвирӣ ё ин ки филмҳой бошад, яъне пайваста агар аз чунин филмҳо
тамошо кунад, ҳатман вай ба ҳамин шакл мароғ зоҳир кардааст. Яъне бояд ҳамон шакли гӯем ки хусусияти манфӣ дошта аз қабили зӯроварӣ бошад, ки масалан касе-касеро зери латукуб қарор медиҳад, касе-касеро фишор мебиёрад, азобу машаққат медиҳад. Аз ҳамон оҳиста оҳиста аз ҳисоби такрори зиёд, тамошои такрори зиёд ё шунидани такрори зиёд ба ҳамин таваҷҷӯҳ мекунад, яъне мароғ зоҳир мекунад, ҳаловат мебарад. Бинобар ҳамин дар мин баъд мехоҳад ки аз ҳамин шакл, яъне гӯем ки аз шунидани чунин афсонаҳо ё ки тамошои чунин филмҳои тасвирӣ истифода кунад. Як тарафи масъала. Тарафи дигари масъала дар он аст ки вақте кӯдакон дар даврони кӯдакӣ бинед ҳар чӣ зудтар кӯдак хоҳиши калон шуданро дорад. Яъне ҳамеша кӯшиш мекунад, чӣ дар шакли шифоҳӣ, чӣ дар шакли рафтор вонамуд мекунад ки вай ҳар рӯз аз рӯзи гузашта низ як зина боло рафтааст, яъне калон шудааст, калонтар шудааст. Ва ин яке аз хоҳишҳо, гӯем яке аз талаботҳо, яке аз орзуҳои ҳар як кӯдак аст. Новобаста ба ҷинс кӯшиш мекунад, майл дорад ки ҳар чӣ зудтар калон шавад. Ва ҳамин хусусият онҳо водор мекунад ки дар ҳамин бояд ҳамин шева, яъне ки хусусияти манфӣ, ҷустуҷӯи манфиро мекунад. Аз кадом нуқтаи назар? Аз ҳамон нуқтаи назаре ки вақте калонсол мешавад, ҳатман нафари хурдсола идора мекунад, яъне дар идоракунӣ яке аз нафар масъул аст. Ва ҳамин ҳатто дар бозиҳои кӯдакона агар шумо мушоҳида карда бошед, вақте кӯдакон бо ҳам бозӣ мекунанд, гӯем ки нақшофарӣ мекунанд, гӯё ки касе муаллим мешавад, касе дигар хонанда, ва ё ин ки касе бемор мешавад, касе дигар табиб мешавад, дар ҳамон ҳатто аз ҳамин шевае кор мебаранд ки бояд хусусияти ҳукмфармоӣ дошта бошад. Яъне яке аз сабабҳое ки рӯ овардани кӯдакон ба ҳамин гӯем ки нақш қаҳрамонҳое ки хусусияти манфиро ишғол мекунад, бинед ҳар як афсона ва ё ин ки ривоят ва филмҳои тасвирӣ ва ҳатто филмҳо низ ки ба сину соли калон рост меояд, дар аввал ҳамон қаҳрамони манфӣ бисёр бо ғурур, бисёр бо як шеваи боҳашамат вонамуд мешавад ва сипас бинед оҳиста оҳиста хоб гӯем ки адолат ғалаба мекунад. Ҳатто асарҳо бинед, чӣ масалан асарҳои муҳаққиқони чӣ хориҷию чӣ ватаниро агар таваҷҷӯҳ кунед, дар аввал масалан ҳамон қаҳрамони манфӣ бологузар аст ва сипас бо мурури замон нишон медиҳад ки адолат ҳамеша ҳувайдо аст, яъне рӯи кор мебиёяд ва тамоми хусусиятҳои манфиро аз байн мебарад. Ҳамин дар зеҳни кӯдакона ки таҳлил намешавад, аз нуқтаи назари мантиқӣ таҳлилу таркиб ва хулосабарорӣ хеле дар сатҳи паст мешавад, чунки ҷаҳонбинии маҳдуд дорад, чунки таҷрибаи маҳдуд дорад, чунки маълумоти маҳдуд дорад кӯдак, аз ин ҷанбаҳо назар намекунад ва ҳамеша вай хусусияти ҳамон ҳукмфармоиро ба инобат мегирад, хусусияте ки гӯё ки як зарба қати бино фурӯ рафт, ҳаминҳо ба ӯ ҳаловат мебахшад. Чун аз фантазия низ баъд вобастагӣ дорад ки баъзан кӯдакон ҳамин фантазияшон яъне баланд аст, яъне хусусияти бофтабароишон фантазияшон ки баланд ҳаст, аз ҳаминҳо ба онҳо ба ин гурӯҳи кӯдакон боз зиёдтар ҳамин чизҳо яъне қобили қабул аст, шавқманд ҳастанд, яъне гӯем ки ҳам хусусиятҳои фарди психологиро касб мекунад ин мисоле ки шумо овардед, ва ҳам хусусиятҳои иҷтимоиро, яъне ки муҳити атроф, муҳити иҳота карда, муносибати калонсолон ва амсоли инҳо. афсонаҳо ва ривоятҳо дар фарҳангҳои гуногун чӣ гуна ба рушди иҷтимоии кӯдакон таъсир мерасонанд? Оё афсонаҳои миллӣ метавонанд дар ташаккули ҳуввияти фарҳанги кӯдак нақши асосӣ бозанд? Албатта, бинед мо гуфтем дар боло ки ҳар як миллат афсонаҳои халқии худа дорад, яъне гӯем ки фолклор аст. хоб ҳамчун як риштаи илми филология, фолклор, мардумшиносӣ, яъне ки арзи ҳастӣ дорад дар ҳамаи миллатҳо ва афсона низ дар заминаи ҳамин таҳия ки мешавад, хоб
این خصوصیت‌های فرهنگی دارد، جنبه فرهنگی دارد، جنبه اخلاقی دارد، جنبه عرف و عادت‌های ملی دارد، جنبه پسیکولوژی ملی را در بر می‌گیرد و این همچون مکانیزم تاثیررسانی چنانکه که قید کردیم باید به نوبت گرفته شود، مخصوصا در گوییم که باغچه‌ها. یعنی با همین شیوه به کودک رسانیده می شود که مثلا خلق ما یا که ملت ما چگونه گوییم دستاوردها، چگونه قهرمان‌ها داشت و چه خیل قهرمان‌های آنها با در نظر داشت مشقت‌ها با موفقیت‌های کلان نائل شدند و امثال اینها را ما در شکل افسانه‌ها که در کلمه‌های خیلی ساده و عبارهای ساده را در بر می‌گیرد به ذهن کودک جا کرده می‌توانیم. ببینید طبق سرچشمه‌های پسیکولوژی میگوید که در سن 3 سالگی شکلگیری شخصیت انسان آغاز می‌یابد. تصور کنید در سن 3 سالگی که باشد، پس برای شکلگیری شخصیت یعنی سن 3 سالگی حتما، یعنی سن 3 سالگی این سن خردی کودکی است، یعنی در دامان عائله ایم، در دامان قسم زیادی کودکان در دامان عائله است و یک قسم دیگر در گوییم که در باغچه‌ها قرار دارد. حتما باید از همین شیوه کار گیرند. چرا؟ چون که وقت شکلگیری شخصیت میگیرد، از سن 3 سالگی وقت شخصیت شکل گرفت و اون استوار گردید، برای گوییم که از قالب بیرون کردن این با 1 سال و 2 سال یا که با کارهای پروفیلاکتیکی نه اونقدر ساده نمیتوانیم اونها ساده نمیتوانیم که اونها برطرف کنیم. یعنی کارهای زیادی با سامان رسوندن در کار است، وقت زیادی را در بر میگیرد و از همین نقطه نظر باید از سن 3 سالگی در ذهن کودک ما جا کرده توانیم پسیکولوژی ملی را، فرهنگ ملی را، یعنی از سن خرد و همزمان گوییم که آداب و اخلاق همه اینها از سن خردی کودکی آغاز می‌یابد. و ببینید هر عملی را که کلانسال انجام می‌دهد حتما کودک از اون پرسان میشه چرا چنین کار انجام داده، چرا من با اجازه نیست، چرا کسی دیگر با اجازه نیست، این کار تنها با شما است. سوال هایی که در دوره گوییم که همین دوره شکلگیری شخصیت طبق سرچشمه‌ها، یعنی یک سن و سال ارزیابی میکنند محققانی که سن و سال چراگویکان و همزمان در همین دوره 3 سالگی یعنی که سن کودکی کودک من خود میشناسد، یعنی شناختن من خود پیدا میشود که این از اون من است، این برای من است. یعنی شناختن من خود، وقتی شناختن من خود آغاز می‌یابد الکی انما شکل نشانه از شکلگیری شخصیت آغاز می‌یابد، یعنی موقع خود چگونه جاری کردن و آینده خود. بنابراین اگر خوب میشد که چی در گوییم که اندیشه محققان وطنی و چی محققان خارجی میگه تربیه باید یعنی که تشکل دادن تربیه خودشناسی ملی، هویت ملی از سن خردی، یعنی از کودکی بسیار هم به مورد و دوره سنزیتیوی که است خوب ارزیابی شدنش امکانش زیاد است. چرا کودک در این حالت بسیار یک فضای گوییم آزاد قرار دارد و معلومات های برای اون معلومات دستنورس است، نه که معلومات ندارد. هر چیزی که کلانسال پیشنهاد کنند او برای وی معلوماتی نو میشد و او قبول میکند و در همین سن و سال اگر هر چقدر برنامه‌های تحریزی شود که در مناسبت والدین، در مناسبت با کودکان در باغچه که جنبه خصوصیت‌های ملی دارد، جنبه خصوصیت‌های فرهنگی دارد، جنبه خصوصیت‌های خوب اخلاقی دارد، این در خاطره کودک خیلی زیاد نقش می‌بندد و وقتی که به وایه میرسد سن و سال کلان میشود از آنها نیز حتما کار میبرد. این نقطه را ما میتوانیم در مشاهده‌های حیاتی نیز برعلا دیده توانیم. چرا؟ چون ما میگیم که اینا بیبی هم چنین گفت، بابای هم چنین، پدرم همین خیلی گفته بود ما، یعنی استفاده از زبان والدین، یعنی که با یادآوری از والدین و اون نفری که با ما همین عباره، همین کلمه یا که همین اجرایش همین عمل گفته بود حتما یادآور شده و سپس از اون عمل کاربری میکنیم. حتما فکر میکنم هر یک والدین، شخصان اونها رو عوض کننده، پدر و یعنی مربیان، آموزگاران باید هنگامی گوییم که تعلیم و تربیه، مخصوصا خواندن افسانه، روایت ها، جنبه های اخلاقی او را، جنبه های فرهنگی او را، جنبه های گوییم که پسیکولوژی او را، یعنی شکل تاثیررسانی او را حتما با در نظر رشد سن و سال به نوبت گرفتنشان لازم است، زیرا هیچ سخن به تاثیر نمیماند. یعنی که همه سخنی که از زبان صدا میتید
ҳатман таъсири муайяне ба шунаванда ба атрофиён мерасонад. ташаккури зиёд устод, саломат бошед. бинандагони азиз, барномаи суҳбати рӯз ба анҷом расид. бо барномаҳои телевизиони илм ва табиат бимонед.